Assalomu alaykum. Чанд кас хоҳиш карданд ки ман ҳамин хабарро ба гӯши сағирои ғариб расонам. Карочи дар рақамҳои даститон як духтараки урус занг мезана, аҳволпурсӣ мекуна, фамилия, имя, отчестватона медона, то кампири момаи инвалидта мепурса, мега мо коргари банкем, да фамилияи шумо ҳамиқа бонус омадагия, биё ба пул ивазш мекунем. Рӯи очашона сиёҳ мекунанд, ай шумо коди карта ё ин ки рақамҳои карта пурсон мешаванд. Бо накунем битиеншон, уво хакеранд, ҳамуқа капе ки дорен дар картаотон ҳамаша мегиранд, мехӯранд, нест мекунанд. эҳтиёт кунен, дар ҳар ҷо ҳарчи нагӯен, худованд ёру мададгор. Баъзе духтараку шумо косметика накунен, суратан гарени зебоен, айспас бихӯрен ба пичоқош ки сиратан зебошен. ҳамин кинои индиски натури кинои индиски айда братан. ҳамунҷо як духтарак омада сая бор марам хали кинои индиски кинам. Каника бинем. она тао барата ҳамхали мезани мара сар думра вори беақл девна нахуд ҳамхе бизани мо индиски сиёнка кадани будем сиёнке манке фанке виолям хова акай усмон бихе ки кор да дер шиди ака кор да дер шид бихе ма 20 рӯза пускам ку чи хели 20 рӯза бача на 2 моҳ шид кор кардасти бихе дуруа нагӯ мо 86400 минут кор кардагим 20 рӯза дам нагирам ба ба ми 2 моҳ мешава охи Егавар, чо кадеси ту? هیچ نه امروز ایده آخری بود پگه چی میشه پگه امروز آخرون شه نه این بود امروز آخرون شه با پگه دارای دویسان شه با هم راتون مکرون Then baller did the chain, torn on for the watch, Prezi plain Jane, Yamagini chain, rest in peace. даст шамурдум аз занг задана телефонот киштаги буд як ҷо дар разбор шидем неки ҳамин 5 кас аку встречат хишрӯ кардам да қилиб ягудари дамхед рафтам накал даст да нагрузка омад. Салом алейкум бача, чо кади? Чо кади ҷон? Ама тенҷ кӯро хуб историяи даста фаҳмиди ҳоли даста бин? Саҳар гузаштам, папутӣ будум, як хона тондир омадам. Аммо чат накал кард, гуфт шава вайтори диван я парағалда ичхели амидаст, короче, биромада ичхели шида. Ти я ҳаёт киноро ҷазир мекунӣ некиса. бародарҷонон медонам шумо дар ким кадом минтақаи дунёен интернетонда чиво ба қувватае ки қонуну гапи хабари ҳама чира шумо пешакӣ хабардор мешен гарчанде дурӯғ ҳам боша 2 сол шид дар дохили кишварам ина ришм ба ҳама маълумай бисёран бародарое ки аймада ришошон дурозай бисёран хоҳарое ки сатр мепӯшанд мегарданд ҳами қашид мегардам надидам ки як кас ҳаман кунанд чувати риш дорӣ ё чувати сатр мепӯшӣ биё ҳами гап хабари дурӯға пропаганда накунем и хели тема нестай ман надидам ҳами темара намедонам ака аввалаш ки шеф марди аллоҳай шахсияти бузургай итари қонунҳоро ҷорӣ намекуна аз барои аллоҳуш худованд ҳамун видеое ки дар бораи риши сатр кардам
аллоҳ шоҳидай, аллоҳ медона ки ман ба чӣ мақсад кардам. ман ба масхараи ислом накардам, чунки адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. ҳар як оқи падар дар таи приколом дили ҷигарма хурд ба комментариҳош ки дар бораи риш эй оқ ина ман риш дорам, ман ҳуқуқ медонам, як кас намеояд лезид намекунад. Ту оқ як курсавод бесавод ҳуқуқ та намедонӣ, туш ҳамчун шаҳрванд дар ки ҷо дабро додӣ, дар ки ҷо хеле қонун биромад, ту гап зада наметонӣ, ба тира мебаранд куса мекунанд. монем приколо макунам, ба политика мара қуш накунед. оқи падар ни хеле крисос ки ход мекунӣ ку ягон та дачка намекунед. ман намедонам шуморақа соф кун мирғи шумарина бо гав мезана.